салом дӯстон, мо мехоҳем имрӯз ба шумо анъамин хел як ширинии камхарҷро нишон диҳем, яъне чигалдак. барои ин ба мо лозим аст орд, рӯған, шакар, шир, дрӯж ва намак. мо ширро ширгарм карда дар каструламон меандозем, баъд равған, баъд аз он дрӯж ва намакро меандозем, якҷоя мекунем, нағзака. баъд ордро андохта хамирамонро тайёр мекунем. хамири тайёрро бо салафан пӯшонда, баъд аз он бо полотенса пӯшонда, нағзака пӯшонда дар ҷои гарм нигаҳ медорем. мо дар ин ҷо қандоб тайёр мекунем, яъне дар як пиёла шакар 2 пиёла об андохта онро дар муддати 10-15 дақиқа меҷӯшонем то ғафс шуданаш. вақте ки хамири мо расид, онро гирифта ба зулачакҳои майда тақсим мекунем. бояд хамир анъамин хел мулоимак бошад. метавонед ҳамин хел бирён кунед ва метавонед гул андохта бирён кунед. мо дар сабзи гузарона гул андохтем. дар ин ҷо аллакай рӯғани мо гарм, на он қадар, барои он ки бояд дар ҳамин хел рӯған андозем то сурх шуданаш мепазонем. баъдан гирифта аз болояш қандоби тайёршударо мерезем ва нағзака якҷоя мекунем. ба ҳама иштиёи таом подписатсия кунед ва лайкро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хайр.